дар кохи фарҳанги ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ озмуни суруди сарбоз доир гардид. Дар он 45 нафар афсарону сарбозон аз қисмҳои низомии ҳудуди вилоят ва ҳамчунин ғолибони даври ноҳиявӣ аз 18 шаҳру навоҳии ҳудуди вилоят ширкат варзиданд. Озмуни мазкур аз ҷониби раёсати фарҳанги вилояти Соғд роҳандозӣ гардидааст. барои ҳавасманд гардонидани сарбозони қисми низомие ки дар шаҳру навоҳии вилоят ҷойгир шудаанд ва аз рӯи низомнома он шахсони алоҳида ҳам дар ин озмун озмоиӣ мекунанд. мақсади асосии ҳамин озмун ҳавасманд гардонидани он аскароне ки дар қисми низомӣ хизмат мекунанд ё ин ки шахсони алоҳида ки имрӯз дар ин озмун иштирок мекунанд. қаблан озмуни мазкур танҳо дар шаҳру ноҳияҳо гузаронида шуда бори аввал аст ки даври вилоятӣ он гузаронида мешавад. даври шаҳриву ноҳиявии озмуни суруди сарбоз то санаи 8 феврал доир гардида буд. озмуни мазкур бахшида ба 28 солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар ташкил ва баргузор гардид. озмуни вилоятии суруди сарбоз ки мо даври якум дар ноҳияи деваштиш мо гузарондем, онҷо бисёр ҷавонони лаёқаманд иштирок карданд ва сурудҳои беҳтарин дар васфи мавзеъҳои ҳозира Тоҷикистон, ватан, модар хонданд. мо аз онҳо ҳамагӣ 3 нафарро аъзои ҳакамон интихоб карда, мо имрӯз дар даври дуюми ки дар вилоят баргузор мегардад имрӯз мо 3 касро пешниҳод кардем ва гирифта омадем. ин 3 нафар ки мо инҷо овардем бо сурудҳои нав тару тозаи худ ки дар васфи суруд Тоҷикистон, модар, ватан бахшида шудааст ҳамин озмун, бо ҳамин мавзеъҳо бо ҳамин сурудҳо мо ҳаминҷо ташриф овардем. имрӯз бахшида ба 28 солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар кохи Рӯдакӣ чорабинӣ бо номи суруди сарбоз баргузор мегардад. мо сарбозони қисми ҳарбии 1456 омадем ки ҳунари худро дар ин ҷо нишон диҳем. дар озмун 3 ҷои ифтихорӣ буда аз ҷониби ҳакаму ғолибон муайян ва бо тӯҳфаҳои хотиравӣ таъсис додаи раёсати фарҳанги мақомоти иҷрои ҳукумати давлати вилояти Соғд сарфароз гардонида шуданд. гузорши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоъоти Хабар.